комиссияи доимӣ ба мо доданд шаҳрномаҳои ҷумҳурӣ зиёда аз 3263 нафар дар хориҷ муайян шудаанд. Аз ин то дастур 1775 нафар баргаштанд, баъди дастур 1206 нафар баргаштааст ва ҳамагӣ 2981 нафарро ташкил медиҳанд онҳое ки ба ватан баргаштаанд. ва тибқи иттилооти расмӣ 282 нафар дар ҳамин донишгоҳ донишкадаҳо мондаанд ва қисмати аз онҳо тариқи ғайриқонунӣ дар онҷо ҷамъ шудагӣ ҳастанд. албатта тоҷикистон зидди он нест ки шаҳрвандои ҷумҳурии тоҷикистон дар хориҷи кишварҳои исломӣ таҳсил кунанд. мо вақте ки донишҷӯи ғайрирасмӣ мегӯем, одатан он донишгоҳ донишкадаҳое дар назар дошта мешавад ки фарзандои миллати моро мисол бо ҳама ҳаракатҳои ифротию дигар чизҳо ҷалб мекунанд. баъзан амалҳои ношоиста мусиб вай мешавад. ҳамино одатан дар назар борем. омилҳое ки боис мешавад як навҷавон ё ҷавон ба ҳаракатҳои гароёна ё ки экстремисти ифротгароӣ ҷалб шавад ё ки даст бизанад, омилҳои гуногун ҳаст. баъзе аз онҳо ки хуб сода ва зуд дастрас мешавад ин аст ки дар айни ҷӯшу хуруши энергияи ҷавонӣ онҳо ниёз ба тахлияи энергия доранд ва мутаассифона иттилооти кофӣ аз равандҳои иҷтимоии муҳит ё ки аз ҳодисаҳо падидаҳои муҳити худшон надоранд. баъд як хусусияти гароишбадин дар ҳамин сину сол дар онҳо ба шакли беназм рух медиҳад. яке аз равоншиносони бисёр маъруфи амрико ки асосигори анҷумани равоншиносии тарбиявии амрико будааст, дар сини 15-солагиро дар вохир сини ҷӯшу хуруши ҳамин хеле эҳсосоти беназм дар ҷавонон медонад. барои ҳамин баъзе аз ин ҷавонон вақте ки аз назорати тарбиявии падару модар ё муҳити тарбиявӣ дур мемонанд, мутаассифона бо гирифтани иттилооти ғалат дар бораи дин ва оин ва таҳти таъсири хабаррасониҳо ва таблиғоти ғалати хориҷӣ қарор мегиранд, гароиш пайдо мекунанд ба чунин ҳаракатҳо ва чунин ҷараёнҳо. инҳо ба умеди ин ба ин гуна гароишҳо таваҷҷӯҳ мекунанд ё тамоюл пайдо мекунанд ки ҳамин гароишҳоро ва ҳамчун дини воқеӣ мепазиранд ё ки қабул мекунанд. ин ҳам ба хотири надоштани маълумоти кофӣ аз ҳамон ҳаракатҳо ва ҷараёнҳои ифротӣ ҳаст ки имрӯз мо дар дунё шоҳиди ҳоли онҳо ҳастем. ҳоло баъзе аз онҳо ба хотири ба даст овардани манфиат шояд бошад, чунки ҳар кадом аз ин навҷавонҳо яке аз хусусиятҳои дигаре ки ҳаст, онҳо ҳатман навҷавонон таваҷҷӯҳи зиёд барои таъмини махсусан моддии ояндаи худ доранд. яке аз хусусиятҳои навҷавон ҳамин аст. ҳамти барои ба даст овардани манфаат ҳам метавонанд. пас яке аз омилҳо на омили эътиқодист, балки омили ба даст овардани манфиат ҳам метавонад бошад. ин мавзӯъ ин баҳс хеле густарда аст. китобҳои зиёд калонҳаҷм ҳам дар ин замина навишта шудааст. ҳоло ба шакли хулоса метавонем ин омилҳоро пайдо кунем. яъне мумкин ки омилҳои иқтисодӣ шавад, омилҳои ҳатто динӣ ақида шавад, ҳатто омили набудани маърифат шавад. дониш нест, савод нест, мактаб нахондааст, ҳамин зудбовар аст. яъне ин тангназарии мисол таассуба метавонад ба он оварда расонад ки ҷавонои фирифтаканд. муҳим он аст ки ҳамон фарзанда барои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар қабул шуд. ба чӣ? ба мақсаде ки падару модар вазифаи худашон нисбат ба фарзанд иҷро кунанд. агар падар фарзандро таълим кард, ба мактаб монад, дониш гирад, бача фарқи бади неку бада кунад, яъне тамизи неку бад кунад, агар вай медонад ки вай ба куҷо барои чӣ даъват карда истоданд. модоме ки вай тамизи неку бад намекунад, вай мисол андешаи ақидаи солим надорад, вай истифода мебаранд, аз содагӣ истифода мебаранд, аз эҳсосоти динӣ истифода мебаранд.